салом дӯстон, ин барномаи хонаҳои фурӯшӣ мебошад ва дар имрӯза навормон пешкаши шумо 4 хонаи фурӯшӣ ва 1 хонае ки ба иҷора супорида мешавад пешкаши шумо мегарданд аз шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳо. Бо диққат гӯш кунед чӣ хона дар имрӯза навормон мешавад. 3 хонага дар шаҳри Душанбе бо таъмир бо условияҳои беҳтарин ки ба иҷора супорида мешавад. Инчунин ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара ва квартираи фурӯшӣ дар маркази ноҳияи Панҷ. Ҳавлии фурӯшӣ дар шоҳроҳи Душанбе ваҳдат аст. Дӯстони азиз, ҳамаи ҳамин хонаҳои гуфтагиамон дар ҳамин рӯза навормон ҳастанд. Барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст надиҳед. Лайк монед барои арзоншавии хонаҳо ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз навораҳои нави мо бохабар бошед. тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ки Telegram муроҷиат кунед. бисёр баъд гап намезанем, рафтем хонаҳоро якта ба якта пешкаши шумо мекунем. якум хонаи имрӯза навормон хонаи фурӯшӣ нест, хонае ки ба иҷора супорида мешавад, хонаи аренда. Дӯстони азиз, дар территорияи масҷиди Мехкалон ҷойгир аст. Испечак 2 М20 назди масҷиди Мехкалон, назди доми Арзон Туркия, супермаркети Релакс. Боз дар бари супермаркети Релакс ҳозир сохтмони KFC рафта ҳузур аст. Дӯстони азиз, бинои 5 ошхонага, бинои советӣ, хона дар 4 ошхонаш ҷойгир аст. 3 хонага бо масоҳати 65 метри квадратӣ. Аз ду тараф мактаб дорад. Мактабҳо, боғчаҳои кӯдакона, масҷиди Мехкалон, хулас ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона ҳаст. Бо транспортам умуман мушкилӣ нест. маршруткаи 8, маршруткаи 46, 28 ва дигар маршруткаҳо аз назди бино, аз назди хона мегузарад. Дӯстони азиз, худи биноам дар наздикии раи Калон мебошад. Дар даруни хона чӣ ҳаст? Қолин, телевизор, яхдон, плитаи нав, кондитсионер, отопление шаҳрӣ, оби тоза, қарибии роҳи Калон, магазину дигар чизҳои даркорӣ ҳамашон дар наздикии хона ҳаст. Дӯстони азиз, барои ҳамин марҳамат. Тирезаҳош решотка кардагӣ маҳкам, тирезаҳо пластик кардагӣ нав, пардаҳои нав. нархи ҳармоҳа пардохташ 4000 сомонӣ мебошад. Дӯстони азиз, рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. Марҳамат, аз номи канали Домтиҷей занг зада пурсон шавед. Оилавӣ ё ин ки духтарои студентка қабул мекунанд. барои ҳамин марҳамат, занг занед, аз номи канали Домтиҷей муроҷиат кунед. фикр мекунем бениҳоят варианти хуб аст. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Сарчашма. аз роҳи Калон тақрибан 600 метр дур мебошад, яъне наздик аст ба роҳи Калон. худи ҳавли 6 сотиқ замин мебошад. ҳуҷҷатош 100%. соҳиби хона менависад ки об доимӣ, барқ ҳаст. якум ошхона, 4 дар хона, коридор, ҳаммом, ошхона поёнда. дуюм ошхонада бошад 4 хонаи калон монолит. дуюм, сеюм ошхона бениҳоят бо сифати баланд сохта шудагии хона. дар умум 8 дар хона дорад. нархаш, дӯстони азиз, 520 000 сомонӣ. боз муомила дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Домтиҷей чун ҳар вақта занг зада пурсон шавед. рақамҳои соҳиби хона WhatsApp дорам. дӯстони азиз, 6 сотиқ замин, 8 дар хона дар деҳаи Сарчашмаи шаҳри Ҳисор, наздикии раи Калон, бо нархи 520 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. марҳамат, дӯстони азиз. сеюм хонаи фурӯшии имрӯза навормон. ин хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара мебошад. деҳаи Хуррамзамин, номи пештараш Ҷартеппа. хонаҳои нав таъмир кардагиам. дӯстони азиз, заминаш 12 сотиқ мебошад. заминаш калон ва 4 дар хона дорад. баня, ошхона дорад. бо обу барқ таъмин аст. то роҳи Душанбе Кулоба ҳамагӣ 200 метр мебошад. дӯстони азиз, бениҳоят наздик аст то роҳи Душанбе Кулоба. хона бо таъмир аст. медорои зиндагӣ мекунӣ, баъзе чизоша мебаранд, баъзе чизош меистад. хонае мехаред, медорину зиндагӣ мекунед. нархаш бошад 460 000 сомонӣ. боз муомила дорад барои харидорҳои аниқ.
рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран аз номи канали Дом Тиҷои занг зада пурсон шавед. Рақамҳои соҳиби хона WhatsApp доранд, хонаям ҳуҷҷат дорад. Дӯстони азиз, барои ҳамин марҳамат. Боғ ҳам дорад, боғи мевадиҳанда. Марҳамат, аз номи канали Дом Тиҷои занг зада пурсон шавед. ва тамошобинони гиромӣ, наворе ки дар рӯи экран мебинед ба мо соҳиби хона равон кардан. Мо аз сабабе ки навор қариб 5 дақиқа аст, устукоритш кардагем, чунки хронометраж намемонад инқадар навори дароза мондан. Агар хоҳед ҳамин видеоро бе ягон хел ускорина тамошо кунеду боз ҳам маълумоти зиёдтар оиди ҳавли фурӯшӣ гиред дар ноҳияи Данғара ва чӣ саволе ки доред метавонед ба соҳиби хона нависен дар WhatsApp шону ҳам саволотона тиен маълумоти иловагӣ гиред, ҳам ҳамин наворе ки дар рӯи экран мебинед бе ягон хел ускорина навори пурраашро тамошо кунед. Дӯстони азиз, барои ҳамин марҳамат. чорум хонаи фурӯшии имрӯзанавормон хонаи фурӯшӣ дар маркази ноҳияи 5 мебошад. Дар пеши бозор ҷойгир аст. Бинои навастройка ки аз 6 ошёна иборат аст. хона дар 5-ум ошёнаш қарор мебошад. ҳуҷҷат шартнома дорад. 2 ҳуҷрага дар ҳаҷми 43 метри квадратӣ. хона ҳам таъмир дорад ва ҳам бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. мехаред, медуроену зиндагӣ мекунед. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран ҳар ду рақам WhatsApp доранд. аз номи канали Дом Тиҷои занг зада пурсон шавед. нархи хона бошад 330 000 сомонӣ. боз албатта ки савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. барои ҳамин ҳатман аз номи канали Дом Тиҷои занг занед, пурсон шавед, маслиҳат кунед. марҳамат дӯстони азиз, ду хонага 43 метри квадратӣ, 5-ум ошёна бо таъмир бо чизу чорааш дар маркази ноҳияи 5, 330 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар наздикии шоҳроҳи Душанбе Ваҳдат, ноҳия Рӯдакӣ, деҳаи Тезгари боло мебошад. дӯстони азиз, ҳамин вақте ки шумо аз шаҳри Душанбе ба шаҳри Ваҳдат меравед, ҳамун раҳда дӯстони азиз аллакай метавонед дар як ҷош табличкаи Тезгари болое бинед. дӯстони азиз, деҳаи Тезгари боло мебошад. ин ҳавлӣ чанд варианти харидан дорад. дӯстони азиз, дар умум 7-10 сотиқ замин аст ва 9 дар хона дорад. 3 бинои истиқоматӣ, 3 та дарвоза дорад. дӯстони азиз, дар умум ҳамин ҳавлӣ бо нархи 700 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. ҳамаи ҳамин ҳавлӣ, ҳамаи замин, қатъи ҳамаи биноҳош. лекин метавонед дӯстони азиз қисман ин ҳавлиро харидорӣ намоед. 3 сотиқ замини ин ҳавлиро бо маблағи 300 000 сомонӣ метавонед харидорӣ кунед, ё ин ки 4-10 сотиқ замини ин ҳавлиро бо маблағи 400 000 сомонӣ метавонед харидорӣ кунед. дӯстони азиз, яъне аз байн тақсим мешаваду як қисмаш ки 3 сотиқ замин аст 300 000 сомонӣ, дигари қисмаш ки 4-10 сотиқ замин аст 400 000 сомонӣ. дар умум 700 000 сомонӣ мебошад. ва албатта ки дӯстони азиз, вақте ки шумо ба пуррагӣ 700 000 сомонӣ ба пуррагӣ ҳавлиро харидорӣ мекунед, ба шумо боз ҳам муомилаи хубтар, скидкаи хубтар карда мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран аз номи канали Дом Тиҷои занг зада пурсон шавед. дӯстони гиромӣ, рақамҳое ки охираш 6505 мебошад WhatsApp дорад. марҳамат. ва ин ҳавлия мо наворша дар каналмон дорем. ман ссилкаша дар комментария видео мемонам. дар омада тамошо кунед. дар он ҷо мо боз ҳам хубтар ҳамашро фаҳмондагием. дӯстони азиз, ягон савол пайдо кардед ба соҳиби хона занг занед, боз ба шумо хубтар мефаҳмонанд ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед, раҳмати калон ки моро дастгирӣ мекунед. дар комментария фикри худатонро оиди имрӯзанавормон нависен. дар комментария хоҳишои худатонро нависен ки аз кадом минтақаҳо шумо мехоҳед хонаи фурӯширо дидан дар канали мо. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.